разборки байнтон буд вай шоу буд навигем сия торпеда мекунем ҷойно духтариш ралик да буд ута гапо шона гуфтеса ма шону ма диси чот ёли мастер исмаил да ба наздики дис мезанам қати райдер бояд батл мекардӣ ана мумкин бишава дар барон дахл дорад тахфифи солинавӣ аз собсавдо барои маълумоти бештар метавонед аз сайти sobsavdo.ru истифода баред барои баровардани мӯи сар ғафз кардани ириши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед ё ин ки сафедчаҳои пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед пас ба шумо маҳсулотҳои собсавдо ёрӣ мерасонад барои маҳсулотҳои собсавдоро фоидаашро дидан метавонед аз ютуб каналашон истифода баред доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург муддати 3 соат барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз худи ҳозир харидорӣ кунед ба шумо тахфиф карда мешавад бо аз номи канали мо гап занед бо тахфиф зиёдтар мешавад ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ барномаи суҳбате ва мо имрӯз қати фавик AK Фаридон AK м фавик AK Гамдеграм AK дисконкурс AK хайр ясолда сикли AK бисёклип AK дора барои чи имрӯз фавика файрод кардем барои ки 8 мо фавика нахостем файрод кард нахостем лицоша истифода бурдано ки дидем да ҳама ҷо иҷо мерава барнома мекуна уҷо мерава барнома мекуна ҳама ҷо гаште сеям прогулляция мо камтар суҳбат кунем ва хушомадӣ хушомадам раҳмат ки файрод кардем омадам баъд ҳами як савол битмуд плантон да 2020 чанд клип буд аст то моҳи марти 2021 6 клип буд то 2021 неки фикрро алиш кардем 19та барои чи алиш кардем фикр бисёри баъд мардум да маъқул намешавад тез мақсад бурорӣ барои ҳамун чиба клипҳои трекҳои пешина хеле бисёртар дар тошон кор кардаги будем лекин трекҳои нав да кам кор кардаги маълум аст сабаб дар чие сабаб мемонда нашидам вале ма қувваи 5 солаи дигам аст дина як трек фита гӯш кардам ки буд SK Pro SK Pro буд SK Pro буд сектор крип ту да ҳамунҷо пробежка задаги чие 2017 охи ӯ нав нест бачба нав дар рептиҷи партофтанаш ӯ дар рептиҷи чин кай партофтаги буд хела шид бо значит бо каси партофтаиш нав неки SK Pro хати нест ӯ крип хатия ма дидам шаид да свайптон мондиянаш хато навистаги буду крип хатия но 2017 да сектор удалидиш кардам дар ахирои 18 дар 2020 барои чи ягон фристайл накардӣ фристайл мо ҳамун круге ки реперо ҳастанд ҳамҷо мешинем бисёр фристайл мекунем намедонам ягон кас саперник намебинем дар худам барои ту метавонӣ ки далиршо фристайлери соч беҳтарин ма хирсандам ӯ додараем фристайлери сочи чотки ау разборе ки байнтон буд вай шоу буд вай аввалиш соз буд ба мо оста ҷура шидем ба мардум бисёри баъд моро чаб медидан оштӣ кунен баъд мо оштӣ шида будем бо гуфтем биё ягон шовакш кунем гуфта ки мисол чихе кунемаш гуфтум биё ами қайдига шумиха мекунем навигем сия торпеда мекунем гуфтем ӯ вақт чак чиз гирифте савод ку Пабло Эскобар гирифт ҳар каса короче гонорар медод мақсад ту акай саида намешид када барои аввал мо гуфтем гуфтем ора 3000 сомонӣ метам мо батл фреб када намешид мақсад дил дур нарава мақсад мекунем мо хеле гапчап мо гуфтем гонорар мо мета сообщение омадеста короче гонорар мо мета мо мебуроем короче чиқча дис мезанем ҳақастрост чӣ гап шид ҳеҷ каба кала нагирифт батли моро фаҳмидӣ хит кардам ба фиграм ё ки ҳамон вақт не пеши навик нарафтем ӯ вақт 6 ба 1 баромада буд навик 3000 хезера надода буд гуфте заҷи сум надорад давай ягон хел дига тавош метем тавош додем клипш кардем батл навистемаш темаи батл борӣ кардемаш наво клипш кардем бо дар сектор 1 ҳастӣ не сектор 1 да нестам чӣ ба баромадам ай сектор кай онам як сол пеш сабаб тилишкаи хима далиш пеш мебарам маро бай амира кай чӣ хит кардӣ ва кай хит кардӣ ки тилишкаи хитто бояд пеш барӣ
бояд лубои одамам хеле ки на группа гуфтани гап маъно надора вақте ки дар группа камтарак ягон кас популяр намешавад бухоҳӣ нахоҳӣ гапгрезӣ нофаҳмиҳо бисёр мешаванд ҳамун сабаб бояд саракат хам худат бурай футбол дама мехелай гӯштин дама мехелай бокс дама мехелай гӯштин да як кас пацана камтарак соз мерава мусобиқа мегира ба ҷурӯш барқас дайни амун машчон як каса барқас сахт мезананд дух бигиранд гуфта фаҳмидӣ бокс дама мехелай футбол дама ҳамашта репам амухе то сектор буданта ва баъди сектор будан чи изменениё шуда изменениё як гала шидагина темачаҳо як гала шид фикр мекунам дар сектор будан популярнитар набудӣ унҷодам соз будум иҷодам созум ҳардаш ҳозир созтар ё ҳозир хубтарам беҳтарам созам яъне бо як савол дига андеграунда хонди да ҳамуҷа на самом деле киёда дахл дошам куплетода ҳамаша гуфтагиам ҷои духтариш ралик да буд чӣ ба ралик ягон намедонам ҳамун вақтам хеле мехонда хафат кардаги буд не ман просто ҳамун репи неправильнера ман гирифтам ҳам хеле кардам бисёриҳо хушрӯ қабулш карданд бисёриҳо баъдиш қабул карданд ба як гала дист чид ман ответчонам надодам агар не ответи зуршон доданӣ будам нахостам дига хама шумрӯ кунам барое ки фаҳмидам ки касе чизе мехонам ада дига ни фарқои та чизе бихонам хондаам бигиранд бо тавассути ҳаммиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркардатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. кадомиш гирия мекунад не дига ма ғамзада гуфтани гап нест касе мехонад худш медонад дави аспш медонад да кадом кругешиш ура ки кадомиш да нафурам хеле сфера ман надидам ки ягон бачакое ки ба гуфти ғамзада бошанд ура кунанд надидам хай шояд хи набинед бубине не мада фарқ надорад дига кадоми андеграунд мехонанд андергам мехонанд фаҳмидӣ пологам мехонанд чизе мехонанд бихонанд ман дар соҳаи реп ман музикант мефурам иша мекунам ман актёрам дар даруни реп кору бори хима мекунам чута гапҳо шона гуфтеса ман шону эне ман шаҳбозум эне ман лубой кас нестам худмо треки конкурсат дар онҷа ты хеле прекрасно медонӣ ки киёда дахл дорад то есть ман прекрасно медонам ки киёда дахл дорад чӣ ба намегӯӣ ки киёда дахл дорад дахл дорад дар шон дахл дорад бода ки дар барон дахл дорад чӣ ба барое ки конкурс кардаиста будам баъд ё худ гирифти конкурс кардӣ гиф конкурс накардам гиф кардам гиф ин маҷбурӣ нест касе ки желание дорад барои подписчикош аудиторияи муайян ҷамъ кардан барои дачи продвигат кардани кору боршон но мухлис як чиз аввал нафаҳмид мухлис дам кадомеш нафаҳмид фаҳмид мефаҳмидагиш фаҳмид философия рави клипи охиронат ман тамошо кардам саид парвиз клипи охиронат тамошо кардагиам ва камтарак нашод стилат камтарак шикоят кардагиам ва манам қатишон хуш мешавам шикоят мекунам чӣ ба ранги BIG ҳаракат накардӣ ки и трекат аю трекат ҳам стил қади фарқ на ҳам биг зур шидагия биг тенҷай биг ози фонеда ҳастае ки мақсад тони стили чотки қапида мардумда маъқул шид вай стилиш дизди айра медонем но ты чӣ ба трек не стили хичай ай худиш нест ай хичай ай хичай пацан ай хичай тонис ҳар касам стил кадан Роналду ехай через себя зад гол бояд ранги ю дига через себя напарад стил ай дига даже ку як калимаро алиш мекунам припеви
трек десантураш хеле фақат калима ралишкаге тамом не узун хонда ман стилм аму хеле намедонам мада ами хе махфула якам хе бухонам скоро мумкин бикунам скоро бисёр плано дорум меши ай бавдар перфоратор чиқад гун е мужик кор кайса зиндагиша пеш бурдиса мо зиндаги мо амарӯз даиҷа кор кадестем урам кор кадеста хит кади нашод дисое ки ҳозир шидестан ами дисао чиқилиам ба пештара монанд астан мисол дазлда шон дис зад дазлда шон дисеш ҳозир нава кагами дуромадам ма гӯш кардам хасоз не диса мезани ки чотки бизани диса диса бизани ма диси чотки оли мастер исмаил да ба наздики дис мезанам чиба репа ридем гуфтестай хай набуди охи ридемш наридем менам якш ма мактаби навум наридам ма мактаби навум чақчақ мекунам яъне ҳозир агар процент хади бигирем репа ридагем ё не репа не чи херидем репа ҳозир репи ҳозира пешина просмотри эстрада будагиёра бин просмотри реперора бин мисол общий ҳисоб кунем ҳозир чотки ҳамофизо мехонам просмотр надоран на реперо мезанан мақсад ҳозир просмотр қати дидестем ҳар як просмотрое гирифтан 2020 ҳофизора гузаштем чихели мо ридем ту мужик даки ҷои ёнбош будӣ анака омадӣ мегӯи репа ридан хай баги репа ки мухлисот нагрезан нараван просто ай бихича хит кади нама як тиш как мухлис гуфтестам ки бояд ҷавоб гӯш ки ман медонам ки дама хеле кадр бидрорум да сфераи ҳамун трекам барои ҳар як жидат кардани треке ки мастер исмаил жидат мекардам ҳар кумир май марои ана бояд ҷавоб бита навина пайдо шуда мега репаридем яр музикаи чотки ки ма да ягон ҷо гӯш кунам гуми кумири май ав боша дига чи гуфтестай стимулои чанд каса киштестай хулас дисаи ҳамун тексти мастер исмаила вообще хит карда бура чай мужик калонсолай намедонам хай у вақт трекои соз буд ҳозир трекои сустай дуст бидан хубай чаин бидан хуба шумо чи гуфтестай ира ту гуфтаги ма гуфтестам инами мастер исмаил да ҳамун текстш ку ягон мастер исмаил да ҳамун текстш ягон чизи нито нагуфтагиай чизера гуфтагиай ки вай ҳамин хел шидагиай блогеро реперо чун чи хеле када як гала чиз дигар короче бояд ман бихонам баъд хе маълумтар мешавад клипш мекунам балки биганд ки удалидш ки чи ба мо удалид мекунам балки ма 11 айдум рӯзя трек хон кида бахшиш персид кида хон исмаил да дахм исмаил гуфта удалид ка ман намедонам удалид кард гуфт извините ма я был неправ неправ будай пацан неправ будай удалид карда ҳамин чизаро жидат накунем не инами чизаро жидат намекунем не фикр мекунам мардакои калонда дахм хай и реп сини сол надорад не фикр мекунам хай ма фикр мекунам туурия бояд бикунем мумкин баъд ҳамин боз завадид мешавад трекои чотки мекунам хай иҷода гап давай ки мардако фикршо нагуфтад вай ҳозир берун хеле десан репа мо дар дирнем ай берун омадагира дидестара ай берун хушу мебинӣ хай майлеш чизе шава мебинам ман фикр мекунам дис назар кор нест ту тарафдори рафтанишони ё ки нарафтан шаъре ман русӣ на рафтанша мехоҳам нарафтанша мехоҳам мардак бори хайсини солиш мумкин пир шида уже даре мехоҳад бирава гуфт ку ҳаҷ мерам ҳаҷа пример овард ки мақсад ма бас биаҷирам ҳоҷиай чио биаҷи ҳоҷиай нагуфтам ма ҳаҷ мерам бас мекунам мисол як чизера пример овард ки ҳаҷ рафтан гуфт ма ҳаҷ мерам тамом бас мекунам гуфт ма ҳаҷ мерам бас мекунам охирон трек имина ҳами гапа нафтагия ки ҳами гапа гуфтай ку гуфтай мерам ҳаҷ бас мекунам да чанд интервю орзуи исоев да гуфтай дигаву дигаш да омада гуфтай мақсад як чизера пример оварда ки мухлисош ҳамаш фаҳмида ҳозир мухлисош розӣ нестан ва марам розӣ нестам ма таъқид кардам хай ваку шидадасти мардакай мақсад гап задагия ки ма ҳаҷ мерам бас агар нарава и нормал неба хай нарава кори хичай буфураш бас буфураш боз ту вообще ягон каса кор надори не касе ҳаҷ мерава касе репа бас мекуна касе чӣ коре мекуна бикунам мада кума уже ма ҳамаша дидам да ҳами қасол ма гуфтум хеле нахонен ба худма савол додам чӣ ба нахонам чӣ ба онҳо нахонам ё ки чӣ ба ҳаҷ нарава ина
خیر روز میگه بیا روز دست یک من خوب دیام چیکار کنم با اونیورسالی و داوشیدگی واسه صغیره خیلی ماکسیمال لگه خیلی چیز دیگه خیلی سریوز ما وجه نمیفهمم که اگه کسی خفا کنم کسی چیز به خدا میخونه بخونه چند سال شدی 22 نوامبر دا 22 میشه خیلی که نوامبر دا 22 میشه ای برادرمون در 21 زندگی برایمون بسیار چیزا خیلی کرده یه همین 21 زندگی و یا چی возраст زوره اگر با تولد 99 باشه و تو با 21 ساله باشی کو واه فولی بده ها خیلی هم 99 هم 21 ملا بزه با گفتم کو نه ما گفتم کو نوامبر دا 22 میشم برای ما میدونم چی 21 99 ها 22 میشم نوامبر دا 22 میشم 99 یکم ترکی دوری که رنگی ترکی سیوان رنگ ترکی بارون هم خیلی دخترها قبولش کنن دخترها قبولش کنن یا که رنگی ترکی سرلیون مخبری میشه با نزدیکی نه که خب حرکت میکنی هم خیلی اوه حرکت کده استم اونجا پاس شد دسانتورا قطعی دسانتورا به آدمی آدمی هست که مثل قطعی‌های ما تکس می‌نویسم کو ماتیفای زور میکنم گپای زور میزنم قطعی‌های بسیار ما حرکت دارم که قطعی‌هامو بشینم تکس بنویسم و بسیار قطعی دسانتورا شتستم موزی تکس نوشتم تمای زور کده استم با چه میشی چه میشی با چه میشی چه میشی با دکشنی سر شد بله تو ایدیگر پرو یک برتریت داری اما برتریت چیه برتریت نو پیداش ده کی ما یا چی میخونه کسی چیزی میخونه بخونه دیگه مشته دیوشه یکمش چیه یکمش چیه با فکر مامو چی امیره تو اهمیت نوده سه خیلی که بگویا که داید میزنه کلیپ تو یک کلیپ میکری کروتوی اکای جمشید کارو چی خشنوز شدیم خطی اکای جمشید روزه که کینو پیش میبورد اکای اسلام باربر وار یک پریچوسکا کنیش سیونکا میکردن کینو چای چوت که میکردن کانتنتی زور داشتن یک تشتر مرا فایرود کردن که اشتراک کنم تو ریپر بدیم بعد یه هم برومدگیش زوری بچید مانتاژ هم سیونکاش هم معقول شد کارو سیونکا باشه تالنتت معقول شد که جمشید بعد آقای با کارو چی کارا گرفته پیش بردیم بعد کلیپای زور برومد بهترینی بچید فکر با گفتی خود همه دا کلیپی بقوات کردن کلیپ تای اندرگراوند همه دا کلیپی دا کی بسیار سوم راست خود که کردن کلیپ تای دیس کنکورس همه دا کلیپی کی بسیار وقت راست خود شده کردن کنکورس کردن کلیپ تای کردن کنکورس بسیار وقت رفته گیای ترکی زندگی بود که دالی چی کردیم چطور جای دختر پرای روش توفته بود کارو چی و اکتریسا بود و گپ چپ کرده کاروچی که کاروچی سر میکنه نخونه کتی اون دالید مش رازماز ام کاریش کرده گیم کرد او داریش نکرده گیم خیلی خیلی تو بگه او داریش نکرده دختر بومرانگ بروره بش اجده داره کلیپت کی همه کارشا که جمع شد کرده سناری هم مجدوش هم خدمت کرده بسیار شکده گیم ام خیلی کلیپ کی همه کارگر تصویر که باید شد کلیپ کی سناریش خدمت کرده بسیار شد که دایه دوم نیست کلیپ کی ایوب سفر بسیار شد ایوبی سفر انا بسیار شد چیز میکنم سناریوش بسیار شد وای میکنم کدوم کلیپت معقول نیست خیلی همش معقوله خیلی خیلی بولی همه دکم همه دونم همش همه برونم واو چوت کیه کلیپ خاطی چه صدا چند روز میگه کرده یه روز دو روز یه روز دختر افرامش گرفتیم و مو لکات را گرفتیم امروز جای خوب خیلی برای چی دام کلیپت اخورات میکنی مو خارج شدیم قفاش خیلی دویدیم رفتیم توغری نشیم رفتیم خود سنره بود بچه اخورات میکنی او اخورات نیست اینجا اخوراته نه اخورات نیست چیه خیلی میگیم رفت و تو نیشه اونجا دهن گفته سیدم که چی میگوی نه بشکی اونجا اخورات نیست ما اونجا شد اونجا را ایمینا میبرم ممکن در اونجا بمونه شه اخورات نیست بشکی خیلی پیش که دهن شه خیلی گپ میزنه اونجا شما چی میگه میگم خیلی رفت در سال 2021 ایت ما چی انتظار بشه ما کلیپای عجیب بود کلیپای زور ممکن بطل چوت شود بطل خطکی ولی ارگانیزاتر خپایلی جام کردی بابشون تو خویش بطل داری قطعی رایدر باید بطل میکردی انا ممکن بشود
и возможность. Чамфойзе. Автод ба си. Си фойз меша автод не. Чанд сом муфтагите. Ма уже гап чаб муфтаги. Так тексту тайёран? Тексту тайёр нест, ами аниқ шава хеле видеои мо бироям сар мекунам навистам. Баъд бовар дорӣ ки қувват мераса. Конечно. Ва хел намекунӣ ки райдери соли 2016 метавона биёяд ба сар? Ҳар надора, батла. Чӣ ба қадри райдер розӣ шудӣ батл? Хай предлагат кардам, гуфтанам хеле гап чапа. Организатор. Ман хел мекунам агар ки батл шава зур меша. Ячи батл мешава. Конечно. Ждат мекунем агари батл шава ҳам элон просмотри ништияк мегира, ҳам райдер хча бу 2021 да бу нишон метавад разминация мекунад ва трам максимални нишон метӣ. Барои чӣ? Барои ки то зирашта ягон батле накардагии ки 100% хита нишон дод бошӣ ё ки не нишон додагии 100%. Не нишон додаги нест. 100% нишон додагием. В основном туда батл да кадом чиш осунай акапелла ё ки минус хати? Ма версус. Минус хатиам созм. Яки акапелла. Ҳардиш бешава. Фаҳмо. Ҳай бачаҳои буд барномаи имрӯзаи мо ва меҳмони мо буд Фавик. Чӣ хеле ки фаҳмиден Фавик рӯзои наздик 10 месадай дар треки конкурсиш намёб даки додай гуфт ва батли ояндаша қатъӣ ки мешавад. охирон чизе гуфтанӣ марҳамат. Зинда бошем, пешравиёро интизор бошем, ҳаракат мекунем, чизои хуб кунем, касе чизе мехона хондан гирад. Беҳтарин позитсия ман хиёл мекунам ҳамаи репероям позитсияро бигирен, кор нагирен дар дигаро чӣ хеле мехонанд ва фикр мекунам сабаби ҳозираш дар Масир Исмаил маэстро дис задани Фавик мумкин ки мешава ки основно текстошам ки кор нагирен ки чӣ кор мекунад, чунки репи тоҷикида ози ягон организация нест. Бояд намегуфтӣ, хай гуфтӣ. Хай.